салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ба кулли мардуми мусулмон ва бародароне ки аз барои Аллоҳ дар ин моҳи шарифи Рамазон хайр мекунанд. Бародарони азиз, ин видеоро то охир тамошо кунед, ногузаронида аз ҳол аҳволи ин модари ғамхору меҳрубон бохабар шавем. мо тасмим гирифтем бародарҷонон аз барои Аллоҳ ба ин модари ғамхору меҳрубон кӯмаки худро расонем ва ба мо муроҷиат карданд ки аз аҳволи мо бохабар шавем. инҷо манзили зисташон аст. бародарон, бо диққат тамошо кунед, ногузаронида то охира. боз аз даҳони ин модари ғамхору меҳрубон бохабар мешавем. ассалому алайкум апаҷон. шумо соз на саломатиё хуб? баҳри ҳамин бародароне ки тамошо мекунанд аз барои Аллоҳ дар ин моҳи мубораки Рамазон хайр мекунанд, шумо чӣ гуфтанед, чӣ таманнотҳо доред апаҷон? шарм нокарда баланд бо таҳони сухани зебои худон модарҷон сухан гӯед. ассалому алайкум бародарони ғариб. барои иди шарифи Рамазон шуморо табрик мегӯям. аз шумо хоҳиш менамоям ки ба мо кӯмак кунед. ман модари соҳиби 4 фарзанд мебошам. яъне валиҷон касали фалаҷи майнаи сар мебошад. ин ҳамон ренгине ки сарашро ренгин карден ҳамон аста? касали фалаҷи майнаи сар мебошад. ҳамин аст ҳамун маъюб ҳамун касал ҳамин аста? ин роҳ намегардада? ина бародарони азиз, ин ҳамон ҷияне ки роҳ намегардаду гап намезанад. иншоаллоҳ модарҷон дар ин моҳи муборак бародарони ғарибу меҳрубони мусалмоне ҳастанд ки закоти худро дар ин моҳи муборак дастгирӣ ёрдам мекунанду ин ҷиянчаи мо иншоаллоҳ ба по мехезаду сиҳат меёбад. модарҷон, чиҳо гуфтанед баҳри ғарибон? модарҷон, аз даҳони худатон гап занед то ки мардум аз ҳол аҳволи шумо бохабар шавад. ман мехоҳам ки ба пеши фарзанду падару модаронашон ба тани сиҳат баргарданд. аз шумо хоҳиш менамоям ки ба мо кӯмак кунед дар ин иди шарифи Рамазон ба мо кӯмак кунед. аз шумо хоҳиш менамоям ки ба ҳамаи шумо ин иди шарифи Рамазонро табрик мегӯям. ба пеши падару модар ва пеши фарзандони худ соҳу саломат баргардед. аллоҳ акбар. иншоаллоҳ модарҷон зиқ нашавед. иншоаллоҳ бародароне ҳастанд ки аз барои Аллоҳ хайр мекунанд. ҳамин қоғазҳо чи ҳаст? модарҷон худатон ҳам маълумот медодед. духтур гузарондагем ба мо. ина бародарони азиз, ҳамон қоғазу духтуроне ҳастанд ки на он қадар ин модар мо истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб аст. ина бародарҷоно, ина манзили зисташон. як бор дига ба навор мегирем бародарҷоно. аз аҳволи ин модарҷон занг занед, пурсон шавед, омада худатон аз пеш боз хабар гиред. иншоаллоҳ касоне ки ёрдам мекунанд аз барои Аллоҳ, худо хайршона қабул бигардонад. модарҷон, як бори дига баҳри ҳамин ғарибо ягон сухани дига гӯед. иншоаллоҳ дастгирӣ мекунанд, шумо зиқ нашавед. аз шумо хоҳиш менамоям ки модарҷон, як бор дига баҳри мардуми ғарибу мусалмони хайрхоҳ чихо гуфтанед? як бори дигар бор модарҷон сухан кунед. хайрхоҳ гуфтаниам ки аз шумо хоҳиш менамоям ки ба мо кӯмак кунеду муроду мақсади дорам. худованд ба муроду мақсадшон, ба пеш фарзандошон, ба пеш падар модароншон саломат баргарданд. амин. аллоҳ акбар. ина бародарони азиз, ина як бор дига ҳамин ҷиянмона бинед. ин на гап мезанад, на раҳ мегардад. гуфтанд ки тавбат шаванда аст. тавбат мешавад? иншоаллоҳ бародарони азиз, дар ин моҳи мубораки Рамазон кӯмаки худро, закоти худро ба ин модари ғамхору меҳрубон ёрдам кунед, то ки ина ҳамон ҷиян, ҳамон писар шифо ёбаду ба по хезад ба ёрдами худмон. савобаш дар ҳамамон мерасад. иншоаллоҳ бародарони ғариби меҳрубон, модарҷон, зиқ нашавед, ёрдам мекунанд, дастгирӣ мекунанд. ина бародарҷон, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. занг занед, бо хабар шед, дастгирӣ кунед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.